тоҷикистон дорои захираҳои бузурги гидроэнергетикӣ мебошад. Айни замон аз ҳаҷми умумии захираҳои энергетикии мамлакат беш аз 5% истифода мешавад. дар замони соҳибистиқлолӣ инфраструктураи энергетикии тоҷикистон куллан тағйир ёфта, бо татбиқи як қатор лоиҳаҳои сармоягузорӣ имконият фароҳам гардид, ки дар мамлакат низоми ягонаи энергетикӣ таъсис дода, бо барқ таъмин намудани соҳаҳои иқтисоди миллӣ ва аҳолӣ пурра аз истеҳсолкунандагони дохилӣ ба роҳ монда шавад. нергоҳи барқи оби Роғун яке аз иншооти муҳими гидроэнергетикии мамлакат маҳсуб ёфта, бо азму иродаи қавии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бунёд мегардад. айни замон дар тамоми қидаҳои ин иншооти азими аср корҳои бетонрезиву васлгарӣ ва кашонидани сангу шағал бо ҷалби техникаҳои пуриқтидори соҳавӣ ба таври шабонарӯзӣ идома дорад. ҳоло дар сохтмони нерӯгоҳи барқи оби Роғун кор дар дубаст идома дошта, мутахассисони ватанӣ ва хориҷӣ фаъолияти назаррас доранд. бояд зикр намуд, ки кормандон дар тамоми қидаҳои сохтмонӣ аз 3168 техникаҳои пуриқтидори соҳавӣ, шибакунӣ, кӯҳканиву пармакунӣ ва кафшергарӣ истифода мебаранд. дар толори мошинаҳо ва минтақаи трансформаторҳои асосии агрегатҳои 1 ва 3 бинои трансформаторҳо, нақбканиву бетонхобонии коллекторҳои агрегатҳои 1 ва 3, васлу насби анкераҳои АЖГ ва ПНА давом дорад. корҳои нақбканӣ дар нақбҳои ҷабандаи рақами 1 ва 3 идома дошта, то имрӯз дар маҷмӯъ ба 29602 метри мукааб ба анҷом расонида шудааст. бояд ёдовар шуд, ки нақби сохтмонии қабати сеюм қидаи дигари иншооти азими гидроэнергетикии кишвар мебошад, ки дар он айни ҳол чанд ширкати ватанӣ фаъолият доранд. дар баромадгоҳи нақби сохтмонии қабати сеюм корҳои заминӣ ва васлу мустаҳкамкунии канорҳои кӯҳ идома дорад. дар ин қидаи сохтмон то ин давра наздик ба 4 миллион метри мукааб корҳои заминӣ, 172228 метр гузоштани анкераҳои ПНА ва АЖГ ва 184878 метри мураббаъ пошидани маҳлулҳои бетонӣ иҷро гардидааст. нақби сохтмонии қабати сеюм дар вақти серобӣ ҳамчун нақби обпарто истифода мегардад, ки дарозии он 1864 метрро ташкил медиҳад. корҳои сохтмону васлгарӣ дар нақби сохтмонии қабати чорум низ идома дошта, ҳаҷми умумии корҳои нақбканӣ бо назардошти нақбҳои дастрасӣ 547771 метри мукааб, корҳои бетонхобонӣ 106033 метри мукааб, гузоштани анкераҳои АЖГ 24023 метр ва корҳои сементатсияи пуркунанда 51639 метри мураббаъро ташкил медиҳад. инчунин корҳои васлу насби оҳану фулузот дар қисмати камераи дарвозаҳои садамавӣ ва асосӣ идома дошта, дар ҳаҷми 441 тонна оҳану фулузот васлу насб гардидааст. корҳои сохтмонӣ дар иншооти зерифишор низ ҷараён дошта. дар ин қисмат корҳои заминӣ омода намудани обқабулкунакҳои асосӣ, роҳҳои дастрасӣ ба онҳо, тозаю ҳамвор ва мустаҳкам намудани фаросҳои кӯҳҳо аз сатҳи 1552 метр идома дорад. корҳои нақбканӣ ва мустаҳкамкунии муваққатӣ дар иншооти камераи васлгарии турбинаҳо ба анҷом расида, корҳои омодагӣ барои хобонидани бетони конструктивӣ идома дорад. корҳои нақбканӣ дар шахтаҳои обрасонии қисмати поёнӣ идома дошта, то ин давра дар ҳаҷми 24156 метри мукааб ба анҷом расонида шуда, ҳаҷми бетонҳои хобонидашуда 104 метри мукаабро ташкил медиҳад. сарбанди нерӯгоҳ яке аз қисматҳои асосии иншоот ба ҳисоб рафта. дар он корҳои заминӣ ва хокбардории ҷинсҳои кӯҳии ғайрикондитсионӣ дар канорҳои чап ва рост барои омода намудани таҳкурсӣ идома дорад. корҳои хобонидани шағалзамин дар сатҳи 1099 метр ҷараён дошта, дар давоми моҳ дар ҳаҷми 210260 метри мукааб мавод хобонида ва қабат ба қабат шиба карда шудааст. корҳои заминӣ ва тоза намудани паҳлӯҳои кӯҳҳо дар қисматҳои соҳили рости ядрои асосӣ дар сатҳҳои аз 1100 то 1090 метр идома дорад. корҳои заминӣ ва тоза намудани паҳлӯҳои кӯҳҳо, анкергузорӣ ва торкретпошӣ дар қисмати соҳили чапи ядрои асосӣ дар сатҳи 1170-1163 метр бо суръату сифати баланд пеш меравад.
нерӯгоҳи барқи оби роғун миёни силсила нерӯгоҳҳои дарёи вахш азимтарин иншоот ба ҳисоб меравад. имрӯз дар кохи нури тоҷикистон нерӯгоҳи барқи оби роғун ҳамаи сохтумончиён бо дарки баланди хештаншиносӣ ва бо умеди ояндаи дурахшони ватан корҳои сохтумониро бо сифати баланд анҷом медиҳанд, зеро онҳо хуб медонанд ки таъмини рушди тамоми соҳаҳо аз ин иншооти бузурги гидроэнергетикии мамлакат вобастагии бузург дорад.